дар 58 мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии 620 варзишгар аз вилояти Суғд ширкат варзида 75 медали тилло, 81 нуқра ва 94 биринҷӣ ба даст оварданд. Ин рақамҳои оморӣ нисбат ба солҳои қабл бештар гардидааст. Сафи варзишгарон ҳам зиёд шудааст. тибқи иттилои намояндаи бахши раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд дар ин мусобиқаҳо 75 маротиба суруди миллии кишварамон дар кишварҳои хориҷа бо парафшон кардани парчами давлатӣ саду додааст. 4 мусобиқаи байналмилалӣ албатта барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. 19-20 сентябр дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд оид ба гӯштани дзюдо бо иштироки беҳтарин варзишгарони кишвар ва берун аз он албатта баргузор гардида бошад. санаҳои 23-27 сентябр дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд аз рӯи намуди бокс албатта барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҳам бошад дар сатҳи баланди варзишӣ баргузор карда шуд. дар мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 100 нафар варзишгарони кишварҳои Тоҷикистон, Арабистони Саудӣ, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Ҳиндустон, Федератсияи Русия, Ӯзбекистон, Туркия, Қазоқистон, Беларус, Туркманистон, Гурҷистон иштирок намуданд. барои қадршиносии ғолибони мусобиқаи байналмилалӣ ва соҳиби шоҳҷоиза дар вазни 95 килограмм ва беш аз 95 килограмм 2 автомашина супорида шуд, то кор бо мақсади мустаҳкам намудани робитаҳои дӯстии байни халқиятҳо гардад. ба беҳтарин варзишгароне ки ғолиби ин вазнҳо шуданд албатта тақдим карда шуданд ки яке аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва дигаре аз ҷумҳурии Исломии Эрон буданд ва бояд ёдовар шуд ки ба ғолибон ва ҷоизадорони ин мусобиқа мутаносибан ҷои сеюм 10,000 сомонӣ, ҷои дуюм 20,000 сомонӣ ва ҷои якум яъне ғолиби ин вазн 40,000 сомонӣ аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадрдонӣ карда шуданд. ба маълумоти ин ниҳод дар соли 2019 барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Суғд аз рӯи 15 намуди варзиш бо маблағи 300,000 сомонӣ чорабиниҳо гузаронида шудааст. ин нишон дод дар соли 2021 аз рӯи 21 намуди варзиш ба маблағи 626,000 сомонӣ ва соли 2022 бошад аз рӯи 26 намуди варзиш ба маблағи 750,000 сомонӣ баргузор шудааст. дар 11 моҳи соли равон дар вилояти Суғд 4020 чорабиниҳои варзишӣ баргузор гардида дар он 71297 нафар ширкат варзиданд. имрӯз дар вилоят 42 муассисаҳои тайёрии варзишӣ имрӯз фаъолият мебаранд ки дар он зиёда аз 19,000 нафар аз рӯи 38 намуди варзиш имрӯз машқу тамрин менамоянд ва ногуфта намонем ки имрӯз бонуон низ хеле фаъол ҳастанд ба тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва албатта муаррифӣ намудани давлату миллати хеш саҳмгузор ҳастанд ва имрӯз дар вилояти Суғд зиёда аз 2500 нафар бонувон аз рӯи ин ё он намуди варзиш машқу тамрин намуда истоданд. дастаи мунтахаби варзишгарони вилояти Суғд дар 116 мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ 1177 медали тилло, 963 медали нуқра ва 1215 медали биринҷиро соҳиб шуданд. дар ин чорабиниҳо вилояти Суғдро 5005 нафар варзишгарон муаррифӣ намуданд ки ин нишон дод рушди соҳаи варзиш ва ҳамчунин таваҷҷӯҳи ҷавонону ҷомеа ба тарзи ҳаёти солим аст. гузориши Саид Мухтор Сейданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.